خانمان و خواهران عزیز، کسانی که خانه‌نشین و یا اینکه دانشجو هستند و میخواهند جیب و یا همیانشان پر از پول باشد و محتاج کسی نباشند، پس من به شما کار پیشنهاد میکنم. کار در شرکت فیبرلیک. کار خیلی آسان و قلای است. ابوچینیا و رجیستراسیا باشد رایگان، یعنی با قیدگیری و آموزش برای شما بپول است و معاش باشد از چالاکی خود شما وابسته است. شما می توانید در یک ماه از 70 سومان تا 7000 سومان معاش بگیرید. رقمی که روی اکران گذاشته شده است، شما می توانید زنگ بزنید و یا با واتساپشان مراجعت نمایید. با شما برار موفقیت و برکت را تمنا می کنم. جای بپور، چهره زیبا با فیبرلیک. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам дар бозори Коронӣ барои шумо навхи паплинои ким сорти дубайскира бозор да ҳастай бо дим сорт пнкако да мезанан кан тарак арзон метан дига одамо ҳозирам наисистан ки бозор да арзоне ҳам сангош мерезад ҳам качество надорад. марамат бирин бозор бихарин. чизое ки ма шумо да нишон метем ё 90 сомон гарантия қатъи сангош ҳам намереза якм сорт. ҳами пӯшидагӣ фақат роҳат мекунад. дубайский тозаш 90 сомон. марамат вибр кунен, вибротон хати наи зардаш набуд ози на омадай бо ина шиша нигаҳ кунен. ҳама инами чизое ки шумо мебинед экранда ё нақшон 90 сомонӣ разница дорад. ба дараҷаи оли фасонан, сангошонам аҷоибот нормазаги дизайнерский санган. фақат шумо мегирем баҳорда мепӯшед чизои маъқултона. марамат бинед ҳамаш качествения, ҳамаш качества задагия гарантия. кадоми дарои кадем жалб нест. инаи гандумакам навинкош омадагия. ина зардошам ҳастай, сирхошам, зардошам, инаи бу маркашам ҳаст, гулои компютерӣ ҳаст. обшики сангои аҷоибот задагӣ қоидави сангои сваровски якм сортай. сангош паделка нест. инаи гандумакои серангаш буромай пештарак берангош буда. ҳозир гандумои серангшам ҳаста. метавонед ки шумо ҳаминҷа скриншот кунед, партои кадоме ки дастафка мехоҳед. чизе ки ман мепартовам, ман гарантия қатъӣ мепартовам. чизитон мепартовам ки ҳамон чиз бошад. мисол вақте ки шумо мепӯшед, мисол дига жалб накунед ки мисол хел ягон майда ҳамин масъалаи качествада 100%. марамат кадомида маъқул мешава. бинависед дар WhatsApp бинависед, мо дастафка дорем тамомиҷо. ҳозир распродажа рафтистай. ҳамин распродажа шидагия марамат метавонед ки барвақттар занг бизанед. чиба ки гуло ина чи хеле гулое ки шумо дидесен ҳамиё тамом шиданашон мумкин ай. аксарияти дертар менависед, он вақта намеёбем чизи шуморо. баъд дига бузург гаштанам барои як материал маъно надорад. чиба ки як материалҳо рангошон камият, расветкошон камият, чи хеле ки баъзеша вообще намеёбӣ бузургда. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед ва чизои маъқултона заказ кунед. ҳамаи намуди ҳозир расветкош ҳамин чизе ки шумо дидестен ҳамиё распродаж шудагияд. боқӣ сарбаланда обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.